کسی که در ویدیو پیشین پادکست قرار گرفت در آخر ویدیو اعلام کرده می شود. برادر همه سلام علیکم. تیار شید؟ چی؟ سکین خید. بیار. یا پرس بیار. کسی برادر ویپوس درباره سکین خیدو خواسته بود مرحمت یک پرس випуски скин хедо ки ӯ чӣ хел одам буданд, чӣ мақсад доштанд, чӣ хел ҳамиё пайдо шиданд, чӣ ӯро ба ҳамин роҳ тела дод. се поколени омадагиай, се валнаи скин хедо омадагиай ай аввал то имрӯза. ва бародаро озима шуморо ҳайрон мекунем дар чӣ ки скин хедое ки имрӯза мо медонем ӯ образи скин хедои имрӯза ки дар хичон мегиранд, яъне ки скин хед кияй гуфта ӯ хеле ки хичона имрӯз мешиносанд. скин хеди ки аввал пайдо шиданд мақсадшон ӯ набуд ва скин хедое ки имрӯза кор мекунанд, имрӯза рафтор мекунанд, ӯ хел рафтор изначалан набуд. чӣ хел ҳозир бародаро ҳамаша мефаҳмед дар видео. ва пешай порси скин хедоро қабул кардан бародаро якумда агар шумо дар ҷанговар бозингаро сум кор кардан бихоҳед дар бурди ӯ ин корро ба ссилкае ки дар комментария закрепишидагиай метавонед анҷом бидиҳед. метавонед регистратсия мекунед ва бо бонусам ба даст овардан бихоҳед промокоди шарифа истифода баред. ва барои бо скин хедо ай наздик шинос шудан мо мегзарем ба солҳои 60 мерем. рафтем. баъзеҳо мепурсанд ки чӣ ба подписчикот бисёр просмотрот кам. бародаро барои оне ки ма видеое мекунам ки мада маъқулае, ма видеое мекунам ки мада интереснее, ма видеое мекунам ки подписчикои мада интереснее. дар кадом канал ҳозир шумо диден видео дарбораи скин хед, ё ки видеое ки пешаиш баромад, ё ки видеое ки дата пешаи баромад, ё ки видеое ки сета пешаи баромад. ҳамин хотир барои чӣ ки видео выборочниян. мақсади видео просто барои чизе ки мада маъқулае ма ҳамуро снимат мекунам, а чизе ки мада маъқулае ҳамада маъқул нестае ку ҳамун қадар видеои ма тамошо мекунам, ҳамун қадар одам да маъқулае. бале шумо фикр мекунед ки ман намедонам ки чӣ хеле видео кунам ки просмотр бигирам. медонам, не ки ӯ намуд видео мада хидмда шахсан миям маъқул нест. ӯ хеле видеоро постоянно снимат карда намешавад барое ки одам хаста мешавад кореро бикунад ки худаш интерес надошта бошад. бале оянда да мумкине ки бикунем хеле видео яктанимта барое ки бо каналая зинда кардан, не ки видеое ки ман медонам, албатта ман медонам чӣ хеле ба видео кунам ки зриф бута резка, не ки хеле видеоро ман долго карда наметавонам. уже ӯ дар назари ман ранги кор мешавад. коре ки ҳозир ман кардастам дар назари ман ранги кор нест. чизе аст ки ман дар хидмда маъқулае, ман дар хидмда интерес не. ман видеоро дар шумо нишон метавонам ки пешаи ҳама хидмда ҳамун мавзӯъ интерес не. англия солҳои 60 кишвар камбағалай қашоқай ҳама хурдан мехоҳанд, зиндагӣ кардан мехоҳанд, пулу мол мехоҳанд, не ки надоранд. а дар кӯчаҳо мегарданд моднико ё ин ки модницо ва ё ин ки одаме ки пропагандиро бад мекунанд модара. битл гӯш мекунанд, либосо туга кардагӣ, аҷибак ушток мекашад. ва албатта одамое ки хел мегаштанд ай дигарро нафрат ба худшон ҷалб мекардан ва ӯро бад медонанд ки мақсад кишвар камбағалай, ҳама камбағалай, не ки хеле одамо дар ҳолате ки шикамшон гишнаанд, дар кисашон пуле ки пайдо мешавад ҳамуро дар либос сарф мекунанд, дар сар даҳни худшон расход мекунанд. ва ҳамин хел одамо зиндагӣ мекунанд, не ки ягон чиз тағйир намеёбад. ва баъдан пайдо мешавад як гурӯҳи одамои нав, одамое ки ҳаракат мекарданд ки ҳаёти худшона тағйир буданд, одамое ки фикри хуб доштанд, мехостанд ки ситуатсияе ки имрӯз астае тағйирш доданд. барои баромада ҳамаро мезаданд. не бародаро скин хедое ки имрӯз мо мебинем не. и поколени ҳозир вална якумша ма гап задистам, ҳамхел се вална мешавад. ва скин хедое ки имрӯза мо мешунавем, медонем, мебинем сеюм вална шаед. ва ҳамин хел модникое ки сум ёфтагишона дар либос сарф мекарданд ва сарошона ба 40-20 соати прическа мекарданд, дар як хулосае меоянд ки сарора погиза метарошему ва айпаи ҳаракат мешем, айпаи пешбарии ҳаёт зиндагӣ мешем. ва ҳамин хел ба дунё меояд поколени якуми скин хедо. бале якум поколени скин хедо ай мода омадагӣ буд. чӣ хеле ки гуфтем аввалу модни одеждао мепӯштанд, мегаштанд, баъдан тағйир додан худшона. ва ҳамин хотир бисёри ӯҳо тарк накарданд ба сар либоси худшон нигоҳ кунира ва гӯш кардани сурудои эмайкира. ва ин кор то мобайнои солҳои 60 ҳамқи давом мекунад. аввалда ӯро хард мода мегуфтанд, намуди амора, не ки баъдан оҳиста оҳиста одамое ки ай оилаҳои коргар баромада буданд, оилаҳое ки одамое ки мехостанд ки кор кунанд,
ҳаёти худшона тағйир буданд, оҳиста оҳиста ҳаракат мекунанд ки образи худшона биёранд, образи худшона бушнонанд, яъне ки дар байни халқ ё бояд вдилият мешуданд ва дар натиҷа ҳам хел тарзи либоси ӯ тағйир меёбад, намуди ӯ, тарзи фикри ӯ ва ҳама вақт скинхедо фахр мекарданд ки ӯ коргаранд, ӯ кор мекунанд, ҳаракат мекунанд дар ҳаёт. Фахр мекарданд ай авлодои худшон ва бо ёра бад медиданд. Хай бале ҳозир дар бисёри кишварҳо ҳозирам ҳамин кор ҳастае ки одами нодор дорандара бад мебинад. Ида тағйир дода намешавад. Ям хел омадагӣ ҳам хел меравад. Бале скинхедо хунсард буданд, хулиганӣ мекарданд, ҳамин хотир ҳама вақт дар газетаҳо, дар ҳама ҷо номои ё буд. Не ки расист набуданд, яъне ки ҷидо намекарданд ки ту савзи ё ки сияҳӣ ё ки кабути чернилӣ. ҳамин хотир дар байни скинхедо бале сиёҳпӯстон ҳам буданд. Дар фикри ӯ гап дар бораи расистӣ, нацистӣ набуд. Сами главне ки пива боша бизани, ай пай кору бори худ бишай, одаме ки ба фикри ту розӣ нестай, рӯша паха кунӣ бирай. Ҳамин хел ҳаракат рафтан мегирад, пайдо шудан мегирад. Одамои бештар сарашона кал мекунанд ва дар движенӣ пайваст шудан мегиранд. Ва албатта ба ғайр аз оне ки номи ӯ дар ҳама новостиҳо буд, бо ӯра бад медиданд. Яъне ки образи скинхедо дар байни халқ ҳамин хел буд ки одаме боша ки бихира сер кунаву ва ягон каса бизананд. Не ки и хел набуд мақсади худи скинхед пайдоишиш изначално. Мақсади ӯ мақсади оила буд, мақсади баробарҳуқуқӣ. Не ки чизе ки ӯ мехостанд натонистанд қабул карда. Ҳамин хел соло мерава ва ин култура ё оҳиста оҳиста мурдан мегирад. аз чӣ хел ӯро бедор мекунанд? солҳои 70 дар Англия пайдо мешавад жанри панк рок ва зинда мешавад дуюм волнаи скинхедо. ин намуди жанри хеле сахт буд ва заставид мекард ки хуни одам бедор шавад ва ин хел жанр скинхедоро мефорид. Не бародар, ашиб кашид. ин не, ана ин хел. ва ҳамин хел поколенияи пешина ҳамаш не, як қисмаш дар байдои майс ки ба жанри ой истоданд. Не ки бисёриёш дар жанри нав гузаштанд. Скинхедо одамои боёра бад медиданд ва дар жанри худшон дар бораи иё мехонданд. Мисли модавориам ҳамин хел як движении нави дига пайдо мешавад, ай кино ё мешаванд национал-социалистҳо, ё ки оддӣ карда гап занем энескин. Ва ин ҳама движение ҳама мушкилиҳо, ҳама танқисиҳои камбағалӣ, қашоқии мардума дар муҳоҷиро медиданд. Яъне ба гуфти ӯ ки ӯ ай дига кишвар меоянд ба кишвари мо ба муҳоҷират, ҳама ҷои корира забт мекунанд, кор мекунанд, бой мешаванд ва халқи мондагира камбағал мекунанд. Ва ҳамин хел бадбинӣ ай одамои бой мегзарад дар ки дар муҳоҷиро. Аввал бойора бад медиҳанд, бойора мемонанд ба ҷои худшону муҳоҷирода мечаспанд. Ба хотире ки поколенияи нав одамои култураи аввал набуданд ё образи худшона придумат карда наметонистанд. Чӣ ки гуфтем уже дуюм волна буд ва ҳам кори ё ай кори поколенияи аввалинада тағйир дошт ки ӯ боя бад медиҳанд ё уже мигрантҳо да часпиданд. Ҳамин хотир образи худшона придумат карда натонистанд. ӯ образ доштан нисбати либосшон, нисбатишон ҳаё ҳамин хел ҳеҷ чиро тағйир дода наметонистанд, барои чӣ ки мақсадшонам уже тағйир ёфтагӣ буд. Бале скинхедо хунсард буданд, не ки расист набуданд. Ва дар ин группа одамои ҳамфикрошон калон шидан мегирифт ва идеяҳои худшона дар жанри ой месароиданд ва паҳн мекарданд. ва ҳамин хел соли 1984 дар як телешоу иштирок мекунад скинхед. Барои чӣ? Барои пешниҳод кардани идеяи худша дар бораи национал-социализмӣ. Салом Рейман, раҳмат ки омадӣ. Чаро ту нағз намебинӣ евреёро? Барое ки евре тарафдори геноцида. Геноциди одамои сафед ба ёрдами омехта кардани раса. Яъне ту гуфтани мо барои евреё мақсадем барои геноцид. Дини ӯ худаш ҳама одамоеро ки еврей нестанд, дини ӯ худаш ҳама одамое ки еврей нестанд ҳайвон ҳисоб мекунанд. Ма барои ӯ ҳайвону ва ӯ меёванд сабаб барои геноцид. Тамом. Ҳамаш ҳами хел. Адариҷа бародаро тамоман тағйир меёва волнаи дуюми скинхедо ва ё куллан фарқ доштанд ай волнаи якум. Барое ки дар волнаи якум умуман дар бораи миллатпарастӣ, миллатчигӣ, вообще дар бораи даже евреёам ягон бадбинӣ надоштанд, аз зидди ӯ ягон фикрам ӯ надоштанд. А уже дуюм поколения дидем ки чӣ хел тағйир шид. Яъне ки вобаста ба замон ё ҳам тағйир меёванд. Ва баъди ҳамин бо тамоми ҷомеа якборатар скинхедоро бад мебинанд ва ҳамаи ӯро расизм мегӯянд. Айн ҳаминҷа пайдо мешавад. Ҳамин хел волнаи дуюм скинхедо тамом мешавад.
ва дар ин байн бо пайдо мешавад чанд гурӯҳи алоҳидаи скинхедо ва дар мобайни солҳои 90 бо пайдо шавии скинхедо дар кӯчаҳо сар мешавад ва албатта ду поколении ки пеш буданд ҳозира поколении қайти умуман алоқамандӣ надорад, яъне ки ё тамоман дигаранд ва бале дар байни уам ҳар гуна алоҳида поколениҳо ҳастанд ҳозир ва уам ишиша вад мебинанд, ишиша мезананд, барое ки ҳар кадомшон ҳар образи худшона доранд, ҳар миравазрени худшона доранд. Аллакай дар замони ҳозираи худмонам бале скинхедо ҳастанд ва не ки у поколениҳо тамоман фарқ доранд дар чӣ ки ҳозир поколении ҳозираша бародаро шумо бидонед муҳим нестае ки именно скинхед бояд ки сараш тарошидагӣ бошад. Бале бародаро, яъне ки мешавад скинхеди бошад ки сараш нотарошида, и обязателен нест. Ва попушиёи ғавси вазнини ки вақт мепушиданд иваз шид ба попушиёи сабук, яъне ки метавонад ки амраи бард скинхед бошад, тамоман на образ дора мисли скинхедо, на прическаш, яъне ягон чиз мисли одами оддӣ мегардад. Ози образи хеле одаморо дар куҷо дида мешавад? Дар канори футбол. Бале бародаро, бисёр таргиб, футбол, пива, ҷанг, тамом. Ва албатта ки гарданғавсӣ. Ва бародаро ҳамияи сеюм волнаи скинхедо. Ва бале дар ин сеюм волнаам бисёриёш медонад ки якум дуюм волна чӣ гуна буд, чӣ хел саршидагӣ ва ҳамин гуна либосо мепӯшанд. Образи ҳамун вақто қатӣ, не ки на ҳамаш. Бале бародаро, дар ин бора агар слишком подробно бигӯям, видео хеле дароз мешавад. Ман кӯтоҳак ҷамъ карда да шумо гуфтам. Фикр мекунам ки аллакай фаҳмидем ки скинхед чияй, чӣ ба пайдо шид, чӣ ёрам хел кард, ба чӣ хотир ё ин хел кор мекунад. Яъне ки ё ба мурури замон ҳамин хел тағйирот шуда охирда хуже шид наоборот. Не ки ҳозир бародаро бисёр нест, ҳозир уже каме. Барои чӣ ки ҳозир аллакай қонун сахтӣ бадай чем у вақт. Бародаро, ҳамада хайр то видеоҳои оянда. Бародаро, шахсе ки дар видеои пешина подсказкаро ёфт, и ҳаст Король Лев. Бале, ман дар чанд видео дидам ки ғарибачаи ошиқам хеле ҳаракат кардаистанд, не ки браҷон ту ёфти дауҷав баъди Король Лев. ҳамин хотир победител Король Лев мешавад. Браҷон будро дар ҳамин описанияи видеое ки дар комментария ки закрепит кардагед, дар ҳамҷа даниёи ман дар Telegram, ВКонтакте, Instagram комментарията скриншот кироӣ ки то ки ма бифаҳмам ҳамин худати ва приза роид кунам. Ва бародаро, шумо ҳам метавонед ки подсказкаро биёвед. Дар ҳар як видео дар як ҷош подсказка инами логотипи канала, значоки канал чӣ хеле ки дар угли видео истага, инамияй метавонем биёвен ва соҳиби ҳами логотип шин, яъне ки призе ки дар танааш сурати ҳами логотипа.